Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарон ва хоҳарон мусалмони намо далаи баҳрем. Дар тикток ҳам хизмат кардем, дар ютуб ҳам ки мо мехоҳем ки як канали беҳтарина баҳри мардуми тоҷик ва блогер номер один мировой шавем бояд. Барои то дастгирӣ аввал кем ба видеои беҳтарина ма ба шумо пешниҳод мекунем. Подписаться мекунед, лайк мезанед, комментарии хуб бенависед, мотивация медем. Мо ҷои Полои Далендар, ресторани Полои Далендар мерем. Баъд як кинои бародар гап зади ку номи чӣ буда он кинора нав сёмка кардем ку? Да ёдам неста. Инами нав сёмка. Али Ҳайдар ресторан. Али Ҳайдар, ҳамун кинои Али Ҳайдара ҳамун актёри ҳамунҷа карди ку иншаалло як гап чап бо мехӯрем карочи. Овозм гирифт айтодани инҷа дароз айда. Барои бародарон фақат чикор кардам нагон гапи хуб, бахилӣ дар кор нест. Дӯстои азиз, бахилӣ ягон вақт накунед. Фақат чикор кунед? Нағд, мотиватсия. Мо ҳам аз ҳагараи камбағале мехоҳем ки як блогер шавем, камкам айси суд реклама пеклама харем. Рафтем бародари азиз.